ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро омода кардем ва дар охири навор хабари беҳтарин барои мухлисони тоҷик, махсусан барои мухлисони Мухаммад Наимов. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир номерҳое ки дар рӯи экран мебинем ба ватсапи онҳо занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. яке аз ситораҳои UFC Шон Омели дар визафи чемпиони пешинаи UFC Коди Гарбранд ҷавоб дод. биёед суханҳои Омелиро гӯш мекунем. барои Гарбранд вақт ва қувваи худро барои ба ман визв додан маъно надорад. танҳо фикр кунед, ӯ дар 2 соли охир 5 маротиба бо тариқи нокаут шикаст хӯрдагиай. ин муҳориба намешавад. ба наздикӣ ин муҳориба 100% намешавад. ин чиз ягон маъно надорад. ин муҳориба барои ман тамоман маъно надорад. шумо ба рӯйхати ҷангии ӯ назар кунед, ҳамаашро мефаҳмед, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки Коди Гарбранд охирон муҳорибаи худро дар турнири UFC 269 дар вазни 57 кг зидди Кайкара Франс гузаронд ва дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрд. аз Шон Омели боша худи ҳамон шаб ва дар ҳамон турнир яке аз ҷанговарони топи вазни худ Раулиан Пайваро дар якум раунд ба нокаут рой карда буд. дӯстон, дар навори гузашта мо гуфта будем ки муҳорибаи Рафаэл Физиев ва Рафаэл Досанос дар коркар қарор дорад ва акнун имрӯз хабар пайдо шуд ки ҳар дуи ҷанговаро барои ин муҳориба розигии худро доданд ва аз рӯи хабарҳо ин муҳориба рӯзи 19 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир, яъне муҳорибаи 5 раунда хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки Рафаэл Физиев айни замон 11 рақами рейтинги вазни сабук буда 5 ғалабаи пайдарҳам дорад. а Рафаэл Досанос боша соли 2020 аз вазни нимёна ба вазни сабук фаромад ва то ин дам танҳо як муҳориба зидди Пол Фелдер гузаронда бо қарори дувваро ғалаба ба даст оварда буд. акнун дӯстон, онҳо рӯзи 19 феврал вохӯрда беҳтарини худро муайян мекунанд. ба фикри худи шумо кадоме аз онҳо ғолиб шуда метонад? метонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта ташкилоти Титан FC дар саҳифаи расмии инстаграми худ РАСМАН муҳорибаи навбатӣ ва рақиби навбатӣ Мухаммад Наимовро эълон карданд. акнун ҷанговари тоҷик Мухаммад Наимов бо рекорди 6-2 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 18 феврал дар Майами дар турнири Титан FC 74 барои камарбанди вазни ним сабук зидди чемпиони ин ташкилот Али Аль Каиси бо рекорди 11-5 хоҳад гузаронд. чӣ хеле ки гуфтем дӯстон, муҳориба барои камарбанд мешавад ва барои ҳамин муҳориба 5 раунда хоҳад шуд. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин муҳориба барои Муҳаммад муҳорибаи хеле муҳим аст, чунки агар ӯ ғолиб шуда соҳиби камарбанд шавад, пас барои ба UFC гузаштан ӯ имконияти хеле калон пайдо мекунад. аз ҳамин сабаб мо ба Муҳаммад ва дастаи ӯ омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалаба хоҳонем. дӯстон, агар шумо мухлиси Муҳаммад бошед ва муҳорибаи ӯро интизор бошед, пас ҳатман дар комментаре нависед ки Муҳаммад мо бо туем. мо боша мегзарем ба дигар хабар. ҷанговари пешинаи UFC ва Беллатор Чел Сонен гуфт ки барои чӣ Хабиб Нурмагомедов дасти Ҷастин Гэҷиро нашикаст. биёед суханҳои Соненро гӯш мекунем. ман мухлиси Хабиб будам, аммо намедонистам ки то чӣ андоза ӯ хуб аст то он даме ки ӯ бо Ҷастин Гэҷи наҷангид. инак Хабиб пушти Гэҷиро гирифта ба усули армбар гузашт, яъне дасти ӯро гирифт, аммо ин усули худро ба анҷом нарасон, чунки чӣ хеле ки худи Хабиб баъдтар гуфт, ӯ модари Ҷастинро дар якум қатор дид. ӯ медонист ки Ҷастин баъди муҳориба модари худро ба оғӯш гирифтан мехост, барои ҳамин ӯ дасти Гэҷиро нашикаст. бисёриҳо ин гуфтаҳои Хабибро дурӯғ мешуморанд то ин ки худашон хуб намоянд, аммо ман фикр мекунам ки Хабиб ҳақиқатро гуфт, чунки ман шахсан дидам ки чӣ гуна Хабиб дасти Гэҷиро сар дод. ман дидам ки чӣ гуна ӯ тарафи тамошобинон назар кард ва баъд дасти Гэҷиро сар дод, гуфт Сонен. дӯстон, оё шумо ба ин чиз боварӣ доред ё не? метонед фикротонро нависед. ҳатман дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.